ай вахдат занг зад кор як хештабор корманди амният ай ба имина барои ҳами барнома гуфти не бача ҳами барномаро тамошо накни бо мегум аввал хима ба нодонги дохтам гуфтам чи ай барои чи ай ба гуфт ки ино ҳамаш дуруғанд ба худо дуруғ ай ита накну ута тамошо накӣ аҳа гуфтам руд сиё хая барнома дуруғ боша аммо одам худаш тамошо кард дуромад маҳмад иқбол дуруғ гуфт мефаҳмед ранги раҳмону дуруғ гуфтааст аз мефаҳманаш мардум тамошош намекунанд ҳай маҳмад иқбол ки дуруғ гуфт мардум мефаҳманаш ки дуруғ мекунад тамошош намекунанд бодуро раҳмон фабинед панҷоҳ нафар тамошош мекунанд прамои трансляция рафтестай дар ютуб раҳмонуфа 108 кас тамошо дора прамои трансляция як давлат рӯзи истиқлоли давлатӣ 108 кас тамошош дора ӯ медонад ки охи ман тамошо мекунам ман қатъию бисёр баҳс мекунам дар бораи шумо дар любой тема бой метавохӣ ҳамин нисбати шуми умуман мухолифо доим бой метавохам чӣ гапе ки бага ҳамун гапҳои шуморо мегумаш хаб мемонох дигар намедонад чи бугам раҳмонов оилавӣ тамошо мекуне шумо ба номи худо қасам не инами барномаи хита инами барномаи минбари муҳоҷира ина ма валлоҳи қасам алҳамдулилло мусулмонам хонаи ҳалол дорам дуруғ намегум ма занам очам дадам ана акам дута ҷиянам бо зани акам валлоҳи қасам дар таги телефон шиштагӣ инқ вес оилавӣ минбари муҳоҷир дар тоҷикистон дар хона тамошо кардагием раҳмонов барои чӣ тамошо намекуни хуб президент бояд ягон гапои яъне ки ягон гапе мезана ки муҳиме барои яъне ки зиндагӣ барои чӣ тамошош намекуни охи ӯ гап зан гапҳои муҳими ӯ ба гуфтаи худу наӯ озодаи қилда муҳимай яъне ҳадаф гапош дуруғон гапои раҳмонов дуруғон ба номи худо қасам инами рафтам дар тоҷикистон як ним сол эстодам як ним сол ахбори тоҷикистон тамошо накардам ҳамин охи сар мешавад барои ки гапои дуруғиш зиёд ай дуруст ҳамин ба худо сар мешавад ҳамун ахбор ку ҳамин баъди салом алейкум ҳамин салом алейкум бинандагони азиз мега ана баъд сар мешавад я маҷид одама я маҷид ном я маҷид номуш мондан охи асосгузору ваҳдат милливу пешвоу пасвоу ақаби ақиб пеш қафо ибар убар налева направа ғарибшо мега ку брада маҷид хора ия ҷону мераса ҳамхели шидааст то номи ӯро мегира ки абед мешавад худо оқибатша ба хайр куна ай аввал кампири очам аввал мегӯ бачам тамошо накӣ инои хиранӯқа баъд ососта ососта омӯхта шид мепурсид ки а бачамон барнома сар мешавад и ҳафта кадом ҳафта ай машоалло